ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай Ғулом ва акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский боварӣ дорад ки чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро ба нокаут равон мекунад. ман ният дорам ки ба октагон баромада Исламро ба нокаут равон кунам ва ма боварӣ дорам ки баъди чунин кор ӯ ва ҳамаи одамон сеюм муҳорибаи моро дидан мехоҳанд. аз ҳамин сабаб ҳамаи ин корҳои рухдода таърихи муҳорибаи моро боз ҳам хубтар карда истодааст. ма барои ҳамаи чиз тайёрам. ма барои муҳорибаҳои калон ва барои визувҳои калон тайёрам. нақшаи ман ба он ҷо баромадан ғолиб шудан ва баъд сеюм муҳориба бо ӯ гузаронидан аст. барои ҳамин биёед мебинем ки чӣ гап мешавад. аз ҳама чизи асос он аст ки дар вазни сабук барои ман муҳорибаҳои шавқовар хеле зиёд аст. ман фаъол будан мехоҳам. барои ҳамин ман ба он ҷо баромада ғолиб мешам. камарбанди вазни сабукро мегирам ва баъд дар вазни ним сабук камарбанди худро ҳимоя мекунам. баъд боз дар вазни сабук камарбанди худро ҳимоя мекунам. умуман камарбандҳои худро ҳимоя кардан мегирам. чӣ гунае ки UFC гӯянд ҳамон гуна мекунем, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, Волкановский арзандаи эҳтиром аст ки ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. аммо ҳамчунин худи Ислам низ арзандаи эҳтиром аст, чунки ӯ барои дигар рақиб омода шуда буд ва 10 рӯз пеш аз муҳориба рақиби ӯ дигар шуд. ҳатто Дана Вайт аз рафтори Махачев фахр мекунад. ислам барои Оливера омода шуда истода буд, аммо муҳориба зидди дигар рақибро қабул кард. ҳозир ман суханҳои Исламро пешкаши шумо мекунам ки шумо фаҳмем ки гап оиди чӣ рафта истодааст. коргарони мо ба ӯ дар муддати кӯтоҳ муҳориба зидди Волкановский пешниҳод карданд ва Ислам дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: камарбанд чӣ маъно дорад? камарбанд маънои онро дорад ки ту беҳтарин дар ҷаҳони дуруст. агар ки ту беҳтарин дар ҷаҳон бошӣ, пас барои ту фарқ надорад ки зидди ту киро мемонанд. ман бояд чӣ ҷавоб медодам? ман бояд отказ мекардам? ман ин корро ягон вақт намекунам. биёед ин корро ташкил мекунем. ана ҳамин буд ҷавоби Ислам ва ин рафтори ӯ ба ман писанд аст. Махачев ҷангвари ҳақиқӣ аст ва ман аз ин ҷангвари худ фахр мекунам, гуфтааст Вайт. дӯстон, агар дар ёд дошта бошем, пеш аз якум муҳориба зидди Волкановский Дана Вайт ному насаби Махачевро фаромӯш карда буд ва номи ӯро дар ёд надошт. лекин имрӯз чӣ гунае ки мебинем ӯ аз Ислам Махачев фахр мекунад ва ин дӯстон натиҷаи ҳамаи корҳои Махачев аст. аҳсан ба Ислам. варзгарони тоҷик Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров ки дар турнири UFC 294 баромад мекунанд, пеш аз турнир ҳадафҳои худро дар муҳорибаҳояшон гуфтанд. биёед оғоз мекунем аз суханҳои Муҳаммад Наимов. моро тамоми мардумамон мушоҳида карда истодаанд. ман мебарам ва ин ғалабаро ба Тоҷикистон ҳадия мекунам. тоқиҳоро фаромӯш накунем бародаро. Муин Ғафуров: ман бесаброна интизорам ки ба он ҷо баромада барои ҳамватанони худ ғалаба ба даст биёрам. Тоҷикистон, ман барои пирӯз шудан ҳама корро мекунам, гуфтааст Ғафуров. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимовро муҳориба дар вазни 66 кг зидди Натаниел Вуд интизор аст. ана Муин Ғафуровро боша муҳориба дар вазни 61 кг зидди Саид Нурмагомедов. мо ба Муин ва Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаҳои дурахшон орзумандем. дӯстон, дар комментария варзгарони тоҷик Муҳаммад ва Муинро дастгирӣ кунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.